салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Инҷо саҳар кати шавҳари ман харид кара омадан. Камтар чака гирифтиян. Ва инҷода пиёзи нав, намедонам рости ка пиёзи нав чанд сӯм. Ман гуфтам пиёзи нав барои ид ё ки салат палат ош кунем, агар салат палатда хушрӯҳай. Ва пиёзи нав. Чиз шумода. Инҷода зардолу гирифтиян, 10 сомон шуда. Зардолу вай ҳафта 20 сомон буд. Ва наконец-то сабзи нахс гирифтиян. Вай дафа сабзи беҳад безеб оварда. Ва сабзиёшона хеле хушрӯ. Гуфтам камтар гирен, басай бисёр нагирен, барои он ки намеистанд умуман гӯем. Ва кабути гирифтиян, дайду. Ман стирка мондагӣ ҳастам ҳозир. Ҳозир истом, ман гапама задам, ба тура сир мекунам, берун биро шид. Саҳар кати ман имрӯз нақшаи пухтупаз бисёр дорам. Хамир кардан дар кор, хамири нон, хамири зувола, печени пухтан дар кор. Умуман ҳозир кору борумо мешам, пухтупаза сар мекунам. Охи берунда ҳеч кан нестай, куҷо мери? Куҷо мери берунда ҳеч кан нестай? Кудако берунда Нилуфар кати сиёҳу шард мошинчашон додум берунда шинан. Барои ки вай дасташон ягон чи набошад, агар вай мекунан. Исус меран. Ва ман инҷода зуволаи вай самбуса гирифта мондам, заготовка гӯем. То ки рӯзи ида зувола тинук кунӣ, я рӯз пеш накунаму хубтараш ки тайёр кара монум шад. Самбуса мекунам ва инҷода бо хамири нон ва ҳозир мешинам ани чормағзои мешиканаму барои ширинӣ тайёр кардан. Ҳозир соат 11 шуда аллакай ва вай мекунам. Тез иноя мешиканам, медурорам баъд куда обед метиям, мехобонам шаб бахудам ба ҳазиру зувола тинук мекунаму печин тайёр мекунам то бегоҳа. Баъд бегоҳ якҷо рафтан дар кор. Ана мехел дӯстони азиз. Ман вай тайёр мекунам. Самбуса тайёр мекунам. Баъд як рӯз пеш ё ки саҳариш вақти хӯрок андохтанда ҳамихе тинук мекунаму мепечунам, гармакак меистад. Свежи гӯем. Ана мехел. Худо ба шукр ман ҳамаи чормағзоян хел шикастам. Ман ҳамақашдан як банки 2 литр ҳамақашд гӯем. Ҳозир як банкаи 2 литра пур набуд. Ҳозир ман инҷода майдашон мекунам. Барои печени қандак инҷода ноноя аллакай хамир расидак зувола карда мондам шуна. Ҳозир майда кунам, мехезаму мепазм шуна ва зуволаи самбусаҳода мегзарем. Ягон кино монум, кино кати вақт гузарад гӯем, ба ҳазур кунам. Ман инҷа нон мондам, ноно бинен чӣ хел дам кардиян. Инҷа дутай дига зуволача калон кардам ва инҷа роғани хазар мондам ки то ки об шавад. Ва ҳозир сар мекунем зуволаи самбусаи тинук карданда. Берна бинен чанд дараҷа, 44 дараҷа гарми офтоб гӯем, 44 дараҷа ҳастем. Ҳозир тез зуволаи печениҳои низ гирифта холодильникда мондам. Ҳозир тез зуволаҳои самбусаи тинук мекунам, мепечунаму ба зуволаи вая печения гӯем тинук мекунам, ноно пазанд. Баъд навбати печениё. Кудако хайрият хоб ҳастанд, оромида ҳозир тез вай корума мекунам. Дӯстони азиз, ман ин охирон партия вайда тафдонда шириниҳо. Ман инҷа заготовка рафтестай. Ёрдамчиҳои мана бинин, яктани дута аллакай ай хоб хестиян. Ман инҷода мана печениҳои пухта мондам. Ҳозир якта варёнкаву чормағз мекунам, мемонам шуна. Ин самбусаҳоя ман яхдонда монда будам ки камтар ях шавад рӯғаношон, баъд бурум шуна брида ҳозир ҳисоб карда пакет дода мемонам шуна. Ва бинен борон мегӯям, берун чӣ хел як бора ҳаво ҳам хел сип сиёҳ шуд, ҳам хел ҳаво гирифтак борон мезанад, чи тандур чароғак шудесте. Ҳама хел гарм шудам ки ман дар ин ошхона хиёлам мехост борон шавад, қас занад, салқин шавад. Хаяк биёен бе ҷанг. Мефаҳмидам шумо намехобондум. Шумо кор мефармудам, худам хоб мерафтум.
yordamchi va mana in mayda cho'xda inoshda varyonka kardam va inoshda vaykadam nisholo andохтам musafiri tuxumki neki hamash kamaki andохтам neki все равно бо айлаб дахнаш бромад мани лист пур шудаму ам хал шира бад вайкадам ва ёшта хайрат варёнка кардам ам хал нишон пазад гирам шуна беҳад ноно я низ пухта шудам алакай холодильникда мондам ман ва ёра ноно беҳад ба мазза шудаги ҳастанд анами хел дӯстони азиз мана ман шудам камтарин тарелкада гирифтам ман хел ва инош даростикаб камтарашда варёнка нар варёнка мегӯм чормағз нараси чормағзи майда кардаги ростикаб хушум надод ки бошишда чормағз майда кунаму иноштам чошам ҳамин хел варёнка кардам шуна тамом чормағз ҳаста онҷуда яки хушумтия мекунум пага ёки то пагае агар ва истан пичинё анами хел ам пичини қандак ҳам хеле хушрӯҳа якҷо дастархон карда бурдандам ҳам ба мазза ҳастай неки ҳам хел вай ҳастай ки мешини як соат тунук мекуниша бо мепечониша бо гашта варёнка мешакиша бо нағмаҳош беҳад бисёре ман якта кино тамошо кардам якним соата ман ҳамин корро кардам дагӯем анами хел ҳози кухни аҳволаш анами хел ҳастай дӯстони азиз ҳози ман тез мехезам ошхонаи пурра тоза мекунам пилисос мекунам тоза мекунам ҳама ҷоя баъд бо ҳатман нишон метиҳам дӯстони азиз берун борона бинед аҷоибот ҳозир ман мехостам ки хел борон занад ки шарақат 5 дақиқа гузашта бинен борон чиқал задеста ураган ай худо ба шукр аҷоиб буд беҳад оли мегӯм ки пай борон шарақат сраза задак бинен ҳама ваё треза инҷоҳо дромадак борон намешад ина сиёмка накунам барои шумо дӯстони азиз бинен беҳад бинен ҳама ҷо разбош трезаи пушам хубтараш вая бинан чӣ хел задестай дӯстони азиз мегӯм ки 5 дақиқа нашуда бинан ҳама ҷо ҳам хел об рафтеста рафтем ай кухни мо бинем рафтем ай кухни бин биё айнҷа биё мана кухни она болои устал биро оли вай треза кушодаги ҳама ҷо тар шуда чӣ бало тар шуду набинан чӣ хел об рехтестай брос ёвуш бин инта исто ин брояд бинад вай ай ҳама чами бача қафо мондестай да вай ҷуборо пурри об борон нағзад ҳеҷ қадам монд берунда дӯстони азиз мана мо меҳмонӣ омадем ҳама каса берун баъди борон ҳам хел ҳаво хушрук шода шудак беҳад ҳаво нағз шудак мо ҳама каса оилавӣ омадем шириниҳое гирифта шом шудестай аллакай ана банда рафтестай севушидан чиқал
осмонам хел кушодаи хушрӯ кард ки борон нағзад, салқин шуд ҳама ҷо. мана ин одам омадаи ай ташкилӣ мана ташкилия хурда омадаги ай одам дия маълума дӯстони азиз. сиёвуш монда шудӣ? надорад нилфар хоравен гуҳамая хайхай намегӯӣ сиёвуш? хайхай намегӯӣ? мо бояд даста гул гирифта омадем. мана нилфар пеши мандам монен гуфта пеши нилфардам мондем шамана. хайхай гӯ аку нилфар? хай мегӯӣ? хайхай гӯ? апаштирам хай гӯ? хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хайр хайр пака пака.